президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон нисбати соҳаи маориф таваҷҷуҳи хоса зоҳир намуда бо мақсади бунёди ҷомеаи солиму поянда тамоми шароиту имкониятро барои рушди соҳаи маориф фароҳам оварданд. Дар ин замина нисбат ба пешрафти ин соҳа дар шаҳри Бохтар тадбирҳои мушаххас амалӣ карда мешавад. ҳоло вобаста ба рушди соҳа ва дастоварди маорифчиёни шаҳр ҳамкорамон Марҳабо Рамазонзода мустақиман бо мо дар тамос ҳастанд. Марҳамат, марҳабо. ташаккур ҳамкорони азиз. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми навбаташон таъкид доштанд ки ҳама пешравию пирӯзии миллату давлат аз илму маориф сарчашма мегирад. Гувоҳи онанд ки илму маориф таъминкунандаи рушди босуботи давлату миллат мебошад. бинандагони арҷуманд ҳоло вобаста ба рушди соҳаи маориф ҳамсӯҳбати мо ҳастанд. ҷаъфар Баротов, сармутахассиси шуъбаи маорифи шаҳри Бохтар. ҳоло мехоҳам дар бораи толибилмони лаёқатманде ки дар олимпиадаҳо иштирок мекунанд ба хусус озмуни ҷумҳуриявии фуруғи сулҳи доноӣ суҳбат дошта бошем. пеш аз ҳама шукрона аз соҳибистиқлолии давлати азизу маҳбуб менамоем ки имрӯз мо таҳти сиёсати маорифпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кору пайкор дорем. қайд кардан ба мавриди аст ки сол то сол дастовардҳои хонандагон ва омӯзгорони муассисаҳои таълими шаҳри Бохтар дар самти олимпиада ва озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ рӯ ба беҳбудӣ ниҳодааст. дар соли таҳсили 2023-24 хонандагони муассисаҳои таълими шаҳр тавонистанд дар олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ширкат варзида соҳиби 121 ҷой гарданд. аз ҷумла 5 медали тилло, 5 адад медали нуқра ва 101 медали биринҷӣ. ҳамзамон дар озмуни даври ҷумҳуриявӣ фуруғи сулҳи доноӣ китоб аст хонандагон ва омӯзгорони шаҳри Бохтар сазовори 5 ҷой ифтихорӣ гарданд. аз ҷумла аз ин 5 ҷой ҳама ҷойҳо сазовори ҷои дуюм гардида буданд ки 1 нафар хонанда, 3 нафар омӯзгор ва 1 нафар донишҷӯ. қайд кардан ба мавриди аст ки хонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 5 шаҳри Бохтар моҳпарӣ Рустамдух дар ин озмун тавонист байни хонандагон сазовори ҷои дуюм ва омӯзгори синфҳои ибтидоии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 12 шаҳри Бохтар Одинай ва Фаришта низ сазовори ҷои дуюм гарданд. соли 2025 дар вилояти Хатлон соли фарҳанги китобхонӣ эълон шуд. шуъбаи маорифи шаҳри Бохтар дар ин росто чӣ нақша чорабиниҳоро амалӣ намудааст? вобаста ба эълон гардидани соли 2025 соли фарҳанги китобхонӣ кормандони соҳаи маориф шаҳри Бохтар ин иқдомро бо як рӯҳбаландӣ қабул намуданд ва дар асоси нақша чорабиниҳои раёсати маориф вилояти Хатлон фармоиши мудири шуъбаи маориф шаҳри Бохтар барои баргузор намудани даври аввал ва даври дуюми китобхонӣ дар давраи таътили зимистона ва дар давраи таътили баҳора дар тамоми муассисаҳои таълимӣ аз тарафи кормандони шуъбаи маориф маркази таҳсилоти иловагӣ назорат бурда шуд ки дар даври аввал яъне дар даври таътили зимистона зиёда аз 3954 нафар хонандагон ва дар ҳузури зиёда аз 510 нафар волидайн пурсида шуд ва ҳамзамон дар давраи таътили баҳора бошад аз 25 то 29 март дар тамоми муассисаҳои таълимӣ даври дуюми марҳилаи китобхонӣ баргузор карда шуд. дар ин давра зиёда аз 10 000 хонандагони муассисаҳои таълимӣ бо иштироки зиёда аз 665 нафар падару модарон санҷиш гузаронида шуда хонандагоне ки дар ин даврҳо маҳорати хуб нишон доданд 1117 нафар бо ифтихорнома ва сипосномаҳои шуъбаи маориф ва директорони муассисаҳои таълими қадршиносӣ карда шуданд. ҳоло мехоҳам дар бораи фаро гирифтани кӯдакон дар муассисаҳои то мактабӣ сухан бигӯед. бо айни ҳол дар ҳудуди шаҳри Бохтар бисёр адад муассисаҳои таҳсилоти то мактабӣ фаъолият менамоянд ки дар онҳо дар соли ҷорӣ зиёда аз 3395 нафар кӯдакони синни то мактабӣ ба таҳсил фаро гирифта шудааст ки ин 31.4% кӯдакони синни то мактабиро ташкил медиҳад ва дар ин самт корҳо идома дорад ва дар ҳолати пайдо шудани имкониятҳо ва сохтумони муассисаҳои то мактабӣ мо ин фоизро метавонем боло барем. бунёди иншооти нави соҳаи маориф то истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар кадом сатҳ қарор дорад?
وابسته به پیشواز 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در شهر باختر عین حال 2 عدد بینای مؤسسه تحصیلاتی میانه عمومی در زمینه مؤسسه تحصیلاتی میانه عمومی رقم 8 و در زمینه مؤسسه تحصیلاتی میانه عمومی رقم 6 عبارت از 48 سیمخانه و برای 940 نفر خوانندگان در یک بست ساختمان ادامه دارد و همزمان یک عدد باغچه خصوصی برای 100 جای نشست ساختمانش با مرام ادامه دارد. مؤسسه بینای لاوگی مؤسسه تحصیلاتی میانه عمومی رقم 6 پورا کارهای ساختمانی به اتمام رسیده. عین حال آبادانه صحن مؤسسه ادامه دارد و باوری کامل داریم در روزهای نزدیک به استفاده داده خواهد شد. و همزمان وابسته به جشن مقدس ملی یعنی 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در حدود شهر باختر در 3 محله بنیاد مؤسسه تحصیلاتی میانه عمومی، یکی در محله به نام حاجی شریف، در محله حیات نو و در محله غیرت. بله. 3 عدد مؤسسه تحصیلاتی میانه عمومی ساختمانش در روزهای نزدیک آغاز می‌گردد و من فکر میکنم در حالت ساخته به استفاده دادن مؤسسه‌های تعلیمی نامبر شده ما میتوانیم سطح صفت تحصیلات را در شهر باختر باز هم از این هم خوبتر و بهتر نماییم. تشکر. بینندگان ارجمند، هم صحبت ما بودن جعفر براتوف، سرمتخصص شعبه معارف شهر باختر. تشکر، مرحبا.